ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракотуҳ. Тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи калиди асрор, бародарони азиз, имрӯз дар Тоҷикистон агар шумо дида бошен, шапаракҳое сар дода шуд, ки намедонам инҳо вирус бошанд ё ин ки дигар аз тарафи офтобшин ба тарафи офтоббаро рафта истоданд. Ҳамаш яксо рафта истоданд, наменишинанд, як мешинанду мехезанд, ҳамон тараф мераванд. бовар кунед, аз миллиард ҳам зиёд шапарак омаданд, аз миллиардам зиёд омаданд. Як села омад, як соат гузашт, бовар кунед, ба мисли барг буд, ҳатто раҳро дида намешуд. мо телефонмон дар бар мо набуд ки ба навор гирем. акнун ҳозир ба навор гирифта истодаем, шумо тамошо кунед, ҳамин хелам рафта истодаанд. бубинед чӣ қадар шапаракҳо аст. агар ба ақида ва ба фикр гирем, кадом вирусе аст ки дар Тоҷикистон сар доданд, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. ҳамеша дуо кунед ки ин вирус бошад ё ин ки дигар бемориҳое бошад, ба халқи мо, ба миллати мо зарар нарасонад. агар инҳо 1 миллиону 2 миллион мешуд, мегуфтем хай шапарак аст, аз куҷои шамол гирифта овардааст. аз саҳар то ҳол рафта истодааст, ин чанд миллиард шуд, ҳеҷ нест ки тамом шавад. чандин соат шуд, тамоми шаҳру деҳотро пур кардаанд. хитон боз бубинен, ҳоло ман аз ҳама ақибашра ба навор гирифтам, яъне ки бубинен ки мисол 10-таву 15-таву 20-таву ҳамихи рафта истиянд. то ҳол рафта истодаанд дӯстони азиз. агар мо селаашро ба навор мегирифтем, шумо дидан дар вуҷуд бовар бикунен, хеле тарс меғадид дар дилтон ки ин чӣ бошад, ин хел рафта истодааст. фикр мекунам дӯстони азиз, ин ягон вирус сардодагӣ ҳастанд. хай худованд нигаҳбон аст, ҳамеша такя ба худо дорем. мо машав ғамгин худо дорӣ. ҳар чизе ки бар сармон биёяд, дуогӯ ҳастем ба сӯи худованд. худованд меҳрабон аст, моро аз ҳама балоҳо нигаҳбон аст. бовар бикунед, ба мисли тир рафта истода буданд, ҳоло бо хеле кам шудиянд. ҳастанд душманон зиёд ҳастанд дӯстони азиз, душманон зиёд ҳастанд. намехоҳанд ки ин қадар ватани ободи мо, ин қадар озоди мо ба мо бахил ҳастанд, душман ҳастанд, мехоҳанд ки як бемория дар ин ватани мо ҷой кунанд. худованд ёру мададгори ҳар яки мо шумо бошад. дӯстони азиз, навора паҳн кунед, то ин ки бародарон дуо кунанд, ин чӣ беморие бошад аз ватани мо дур шавад. дуо хока зар мекунад. иншоалло дуои мо ҳамеша интизори дуомон ҳастем, худованд қабул мекунад. ҳатман навора паҳн кунед, то ин ки дӯстон дуо кунанд.